тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузорӣ шуда буд оиди ворид кардан бояд ин қонуна ҳама риоя кунад ва ба гуфтаи қонун амал кунанд. билетҳои конкурс тамом шудагиянд. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. чихеле ки медонед дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол бояд телефонҳоро ба қайд бугзоред. дар ҳолате ки шумо телефонҳои худтона регистратсия накунед, агар телефон хомӯш карда мешавад. агар нафарҳое ки мехоҳед фаҳмидан ки телефонҳои шумо хомӯш мешавад ё ин ки не, яъне телефонҳои шумо регистратсия шудагӣ ҳаст ё ин ки не, шумо метавонед дар инами рақамҳо WhatsApp да бинависонед, проверка мекунад, ҷавоби аниқа барои шумо мега. хоб бародарони азиз, мегзарем ба қисми мавзӯи асосии имрӯза, як ахбороти нав. боздошти садҳо мошини солашон кӯҳна дар гузаргоҳи гумрукии вилояти Суғд. чихеле ки медонед дар ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузорӣ шуда буд оиди ворид кардан мошинҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ки айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарори манъи воридоти мошинҳои соли бароришашон то 2013 сар аз аввали моҳи октябр шурӯъ карданд. яъне ки мошинҳое ки солшон то 2013 мебошад, дигар ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид кардан мумкин нест. ҳар як мошине ки соли бароришаш аз соли 2013 боло мебошад, баъдан иҷозат ҳаст ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шавад ва растамошка карда шавад. дар ҳамин кирдор дар гузаргоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон назоратҳоро пурзуртар кардагӣ ҳастанд, вале бисёре нафарҳо қонуншиканӣ кардану мошинҳои солҳои кӯҳнаро хостанд ворид кунанд. мақомоти идораи гумрук дар шарҳи ҳолати ба вуҷуд омада мегӯяд, як моҳ ба ин тараф воридшавии шумораи чунин мошинҳо ба ҳудуди дидбонгоҳҳои назди сарҳадӣ афзоиш ёфта, зарурати нигаҳдории онҳо дар ҳудуди анборҳои муваққатиро ба вуҷуд овардааст. гуфта мешавад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баъди тағйироту иловаҳо дар ин қонун тақрибан 1600 мошини соли кӯҳна дастгир карда шуд ва дар анборҳое ки дар гузаргоҳҳо ҷой дода шудагӣ ҳастанд, ун мошинҳои кӯҳна дар ҳамон ҷоҳо нигаҳдорӣ карда мешавад. ба ҳамин хотир чӣ гуфтанием, ҳар нафаре ки шумо аз ин қонун огоҳ набуден, аз ин ҷа пас ба ин хатогиҳо бояд ки роҳ натиҳед. яъне ки қонунгузорӣ ҳамин чиза муқаррар кардагӣ ҳастай, яъне аз соли 2013 боло иҷоза додагӣ ҳастанд, бояд ин қонуна ҳама риоя кунад ва ба гуфтаи қонун амал кунанд. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки равон кардагиен ҷавоб мегардонем. бо диққат то охирша гӯш кунед то ба саволҳотон ҷавоб гиред. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Салимов нависондай. ассалому алайкум, ака як савол дорем. патенти ма аннулировать шудай. ма граница гузаштам, омадам гирифтан натонистам. патенти нав ман метавонам 3 моҳ истам дар Федератсияи Русия. вақте ки шумо мигратсиони картаи работа дорен ва патент дастрас кардан наметавонен, мутаассифона ҳақ ва ҳуқуқ надорен ки бе патент ҳам гашту гузор кунен. холмурод нависондай. ассалому алайкум, бародари азиз, финали конкурс аниқ шудагӣ ҳаст ё ин ки не? бале, финали конкурса мо аниқ кардагӣ ҳастем. фаромӯш накунед бародарони азизу гироми қадр, рӯзи 14 декабр соати 21:00 дар ҳамин канал эфир мешавад. абдуллоев нависондай. ассалому алайкум, акаи Сорбон, як савол доштам. ма двойное гражданство дорам. РФ бурам, ай ма мепурсанд за грани российский. вақте ки ай ҷумҳурии Тоҷикистон шумо ба Федератсияи Русия сафар карданӣ мешен, дар ин ҳолат ҳам дар аэропортҳои Россия загранпаспорти российский мепурсанд ва леки шуморо аз рейс намегардонанд, ҷарима таъин мекунанд. тамом. дар ҳолате ки ай Россия ба Тоҷикистон омаданӣ мешен, загранпаспорти российский надошта бошен, аз рейс мегарден. як каси дигар нависонда. ассалому алайкум, мегӯ мара Тоҷикистон омадан ма 2 солу 2 моҳ мешавад. граница гузарам чӣ кор мекунад ака? дар ҳолате ки шумо граница мегзарен ва дар таможни контрол ҳуҷҷатҳое ки барои муҳоҷирон зарурӣ мебошад, ҳамин ҳуҷҷатҳоро агар аз шумо бупурсанд ва пешниҳод карда ки натонен, метавонанд ки шуморо запрет на въезд монанд. як каси дигар нависондаи акаи юрист тв билет чанд сумай?
билетҳои конкурс тамом шидагиянд. Як каси дигар нависондае ки сорбон ба худо қасам соф гапҳои детский гап мезанӣ, ягон гапи рост намезанӣ. Гапҳои детский гуфта агар ҳамин саволҳои мардума дар назар дошта бошӣ, ман тибқи саволҳои мардум гап мезанам ва фикр мекунам ки аз тани ҳама гап заданат хуб нест. Маъқул нест просто тамошо накард видеора, иҷода ҳар кас ҳар савол пешниҳод мекунад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, ака як савол. Аз Тоҷикистон биёй гости кунӣ, не ки граница бирем работа кунем, мешава патент ё ин ки не. Дар ҳолате ки шумо ҳамчун гости дуромадагиена бо айсар границара гузаштанӣ бошен, бале метавонед ки абрана дуромаданда ана работа кунен, баъд патент гирифта мешавад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум. Бо праваҳои Тоҷикистон дар Русия мошинои худро ҳай карда метавонем. Бале метавонем ки мошинои шахсии худтона гаштугузор бикунен, вале такси ё ки микроавтобус ҳай карда наметавонед шумо ба праваи тоҷикӣ. Як каси дигар нависондае ки ҳамин саволда ҷавоб тен хоҳиш. Дар вақти ба Тоҷикистон рафтан дар аэропорт телефонро платни растамошка мекунанд ё ин ки без. Не, безплатный нест чиз, ҳар телефоне ки ворид мешава вобаста аз модели телефонош ана маблағ пардохт карда мешава барои ба қайд мондан ва барои растамошка кардан. тамошобинони азизу гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.